Шумо кистед? Аз мо чӣ мехоҳед? Акам ба шумо чӣ кард? Даматро гир, хомӯш. Бо акат безор кардӣ. Ба духтар дод назан. Зуҳро, акам ба ин одамо чӣ алоқа дорад? Зуҳро! Намедонам, Бетул, ором шав. Бомбаҳоро часпонед. Ту чӣ кор мекунӣ, а? Ту чӣ кор мекунӣ? Девонаи магар? Худоё, ба мо мадад кун. Шумо чӣ кор мекунӣ? Худоё, ба мо мадад кун. Ором шав, Бетул, ором шав. Худоё. Бале, ҳамаш аз калтакелас вобаста аст. Кани бинем, сари вақт шуморо наҷот медиҳад. Ахмақ, инро зуд аз миёни ман бигир. Зудтар, зудтар. Исто, ту чикор мекунӣ? Дарро кушо, ту чикор мекунӣ? Э, бача, э, дарро кушо мегӯям. Э, куҷо меравӣ? Исто, исто. Шавкат, гӯш кун, ягон гап назан, майлаш. Дарҳол ба назди боғ биё, фаҳмидӣ? Вақти омаданат ба ман либос биёр, зуд бош. Майлаш, бародар, майлаш, роҳат бош. Аммо ба куҷо? Чӣ хел биёрам? Ё ки ту аз маҳбас гурехтӣ? А? Аз маҳбас гурехтааст? Кӣ гурехтааст? Ҳеҷ кас нагурехтааст, ҷаноби Акрам. Чӣ хел маҳбас, апаҷон? Инро аз куҷо баровардӣ? Магар калтакелас аст? Э, не, е. Бародар, баъд зангат мезанам. Аз ҳама ҳайвони бад медидагӣ ман калтакелас аст. Ман чӣ хел ӯро мешиносам? Тоба кардам, худоё. А, бача, туҳмат накунӣ, гуноҳ. Шавкат, писарам, ту магар бо калтакелос дӯстӣ надоштӣ? Унал ҳамин хел мегуфт ку. Ман? Бале, шумо дуруст мегӯед. Ҳама ин дар гузашта буд. Аммо ба ӯ дигар робитае надорам. Як рӯз гуфтумаш, бира гум шава пеши ме, дигар ҳамин хел гум шид, дигар намебинам ша. Шавкат, писарам, кӣ гурехтааст? Илова бар ин аз куҷо гурехтааст? Тобиш гурехтааст. Нафаҳмидам. Тобишаш кие? Тобишаш ки? Ҷонам, он бачаи фил аст. Ай, Акрамҷон, гуфтанаш айб аст, ба худо ки мо боз ё масрафҳои он филро ҳал мекардем. Он аз маҳбас, аз боғи ҳайвонот гурехтааст. Бале, аз маҳбас ягон кас нагурехтааст, аз боғи ҳайвонот гурехтааст. Рости гап, бобои Акрам, мо ҳамон фила аз майдакиш калон кардем, доим бачаи фил давида мегирехт. Баъд домулозӣ омад, чӣ кореш кард, ки дигар нагирехт ҳамон. Оҳ, домулозиё, ӯ чӣ инсон муборак аст, як инсони аҷоиб, ҳайвонҳоро чӣ қадар дӯст медорад. Аз ҳамин сабаб манро ҳам дӯст медорад. Оғои Акрам, иҷозат бите, ман як қараболо бурам, мебиём. Камтар кор дорам, ягон чиз Бирав, бирав, зуд. Майлаш, бирав. Яке наомадам, бифаҳмем, ки афв кардаям. Хоб, майлаш, рӯзатон бахайр, саломат бошед. Ана баромада рафт. Аҳ, ин поркашро бибин, монанди домулои девонаи мо либос пӯшидааст. Ака, ба худо, ҳамон домулои девона аст. Чӣ? Магар ин девонаро мо бурда насупорида будем? Ӯ чӣ хел гурехт, а? Ака, ман гуфтам, ки ӯро дар пояш парондан дар кор буд. Агар мепарондем, намегурехт. Гапи маро нагирифтед. Маро гӯш кун, инро пеш аз ба маҳалла рафтанаш бояд дастгир кунем. Ба худо, рафта дар бораи домуло ҳарчи ҳарчи мегӯяд. Зудтар бошед. А, бача, тез ай ку. Тезтар бирон. Домулои ҳақиқӣ ман ҳастам. Вай, вай девонаи сохтакор аст. Алаҳат мегум, онале, алаҳат мегум. Ором шав, ором шав, ором шав, ором шав, камтар ором шуд. Ман боварӣ дорам, Бетул дар ҳамин ҷо буд. Мо ҳоло Зуҳрову Бетулро чӣ хел меёбем? Ҷаноби Сами, аз барои худо, камтар ором шавед. Мо бояд аввал зоғро ёбем, зоғро. Зоғро? Як парранда аст ку, тамоми баданаш сиёҳа, кам кам дарахтҳоро нул мезанад ку, нул. Ҳайвони гуфтаи шумо қунгуз аст? Ҳайвон нест, парранда аст, яъне бачаи қунгуз монанди шоҳин аст ку. О, мемурӣ, ки дарси алгебраро бихонӣ. Калтакелас аз маҳбас гурехтааст. Калтакелас аз маҳбас гурехтааст? Фирор кардааст, бешараф. Ё худоё, ҳазорҳо бо шукр, ё рабби. Ту чӣ мегӯӣ? Чӣ мегӯӣ, абла? Охир, сардори, маро ҷанг накунед. Ин Калтакелас аст, қаҳрамон аст, одам чӣ қадар боистеъдод аст. Зӯру Бетуло касе дуздида бошад, ягона шахсе ки инҳоро наҷот медиҳад, боз ҳамин Калтакелас аст. Офарин. Чӣ хел наҷот медиҳад? Полис мо ҳастем, мо наҷоташ медиҳем. Аз як каси ҷинояткор магар мадад Сардорам, металабем? Асабҳои шумо вайрон аст, маро хато фаҳмидед, аз ҳамин сабаб маро ин хел мегӯед. Чӣ хел шуд? Чаро маро ба инҷо оварде? Чаро дар берун ҳамроҳи ман нишасте? Шумо сактаи майнаи сар гузарондед, яъне синдроми Унал. Ин касал бисёр касали безеб аст. Бояд ҳамеша инсонҳои дар атроф буда оромиро риоя кунанд. Ина дидӣ? Ту девонаи чӣ? Сами, ту ҳам? Ака, бисёр бо боварӣ гап зад. Ман ҳам бошам ба ӯ бовар карда баъд ба по афтодам. Ман туро бусурҳои Левен оламгулистон мешавад, зеро ки Унал тоҷи сари мардон аст. Самир, садқат шавам, ба хонагиҳо ҳеҷ чиз нагӯ. То ин духтарро наҷот доданамон ҳеҷ чиз нагӯ. Даҳонатро хуб нигаҳдор, майлаш? Майлаш, ака. Гӯш кун, ту чӣ хел одамӣ, ҳа? Ту чӣ хел одам ҳастӣ? Э бача, кае ки дар бари ман бошӣ, ҳатман ба сари ман як ҳодиса рух медиҳад, э бародар. Дар ҳавлии оғои Акрам ба сарам куфта аз ҳуш рафтам, ба инҷо омадам, сактаи майнаи сар шудам. Бародар, ту ба ман наздик нашав. Лабаи оғои Акрам. Унал, рост аст. Зуҳроро дуздиданд? Оғои Акрам. Унал, дарҳол ба инҷо биё, зуд бош. Оғои Акрам, инро аз куҷо фаҳмидед? Ой Левен, ту магар гӯшти буз хӯрде ки бузӣ мекунӣ? Сардорам, ман фикр кардам ки хонагиҳояшон ҳам ҳақ доранд. Баъд аз он ман як полисро ба хонаашон равон кардам. Ӯ ҳамашро мефаҳмонад. Скори помашам равон кардам. Беташвиш бошед. Беақл ёри, таҷилӣ бигӯ. Сардорам, худоро шукр ки хуб ҳастед. Равед, маро танҳо гузоред, равед. Шумо кистед? Аз мо чӣ мехоҳед? Акаам ба шумо чӣ кард? Чӣ кор кардани акаатро намедонӣ? Суқрот, Бетул хоҳари Зиё аст ва ӯ медонад, ки акаи ӯ одами бад нест. Хонум Бетул хабар надорад? Аз чӣ хабар надорам охӣ? Аз ҳиллае ки домулло Зиё ба ман кардааст. Бас аст, бас аст. Аз мо чӣ мехоҳӣ? Бас аст. Дуо кунед, ки калтакелас дар вақташ биёяд. Набошад, ба ҳаво мепаред. Чӣ? Чӣ? Чӣ хел охӣ? Зуҳро, калтакелас гуфт? Чӣ хел охӣ? Оинро боз гум накунед. Зуд бошед. Ака, хушхабар дорам. Макони зоғро ёфтем. Хуб, тамом, ист. Лабаи оғои Домулло, ҷои зоғро муайян кардем. Дар назди соҳил дукони нонпазӣ доштааст. Суроғаро бо паёмак мефиристем. Ташаккур, давомашро худам ҳал мекунам. Хоҳиш мекунам, домулло. Домулло, мо камтарак кор дорем. Инро ҳал карда ба ёрдам меоем. Ҳеҷ хавотир набошед. Майлаш. Зуд бош, Шавкат дар куҷое? Шавкат, куҷо шудӣ? Шавкат, чаро дер кардӣ? Бародар, дина ба маҳбас дуромадӣ, имрӯз буромадӣ. И чӣ хеле шуд? Чӣ хеле гирехтӣ ту? Аба, чаро ишора гиҷо кардӣ? Шавкат, хомӯш бош, вақте нест. Суқроти бешараф Зуҳрову Бетулро дуздид. Чӣ? Чӣ мегӯӣ? Кай дуздид? Намедонам, Шавкат, аммо дар вақташ расида наравем, ҳардуяшонро мекушад. Чӣ кор мекунем? Дар куҷо буданашро медонем? Чӣ донам? Зоғ гуфтани як ҳариф будааст. Аввал ӯро ёфтанамон лозим. Зуд бош, тезтар равем набошад. Ту ба ман ягон чиз овардӣ? Овардум, овардум, ҳамааш дар сумкаманд. Чизои зур овардум. Дар раҳ иваз мекунӣ. Рафтем. Келас, ба худо бериш тиранги келас шуда. Дастгир кунед, дастгир кунед. Ана омадам, ҷамоати ман. Инҷа бия кани, девона, девона. Шумо чӣ кор карда истодед? Бардор, бардор, бардор. Мегӯям. Бардор гуфтам, намир. Гӯш накун, бардор. Гӯш кунед, агар ӯро ба девонахона барем, боз мегурезад. Дар барамон гирифта дар ягон ҷо мепартояд. Полис, полис, ба ман ёрӣ диҳед, полис, ба ман ёрӣ диҳед. Куҷо рафтам? Полис, куҷо рафтӣ? Чаро охӣ? Дуздидани Бетулро кӣ мехостааст? Духтари бетолеам ба ҳама дасти ёрӣ дароз мекунад. Боварам намеояд, боварам намеояд. Бояд ки ӯро меёбед. Лутфан, ки ин хел мекунад? Инҳо кистанд? Салом алайкум, тунҷӣ аст? Намик, Бетулро дуздиданд. Бале, мутаассифона ман ҳам шунидам. Ту медонӣ? Бале, медонам, аммо натарс, мо инро ҳал мекунем. Мушкилие нест, азизам. Ҳал мекунемаш чист? Бародар, мо барои чӣ ба инҷо омадем? Суроғаи макони одами Суқродан ҳаминҷост. Аз ростӣ биё, набошад онро кушем. Шавкат, ист, ин хел гап назан. Бояд ӯро ба гап дарорем. Рафтем. Севалам, мо дар роҳ рӯбарӯ шудем. Ман бо мафия дигар кор намекунам ку, а Севалам? Оғои Канъон, илтимос мекунам, илтимос мекунам, хоҳарамро ёбед. Хавотир нашавед, хавотир нашавед. Кофту коб дорем, дар муддати кӯтоҳ онҳоро меёбем. Намик, ӯро ёб, хоҳарамро ёб, ӯро ёб. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Бародар, зоғ дар куҷост? Дар боло аст. Метавонӣ ки ту равӣ. Зоғ, ту ҳастӣ? Хуш омадӣ, Калтакелас. Ту маро аз куҷо мешиносӣ? Ба ту ин мактубро гузоштанд. Инро ба ту расонданамро хостанд. Агар ба ман ягон ҳодиса рух диҳад, вақти бомба ба ҳаракат медарояд. Бомб. Дар танаи онҳо бомба часпондед, бешарафҳо. Агар ин мактубро хонда истода бошӣ, яъне аз маҳбас гурехтаӣ. Офарин, Калтакелос. Ҳам аз маҳбас гурехтӣ, ҳам ҷои зоғро ёфтӣ. Аммо вақт бисёр кам монд. Агар дар куҷо будани дӯстдоштаат ва хоҳаратро фаҳмидан хоҳӣ, дар муддати 2 соат ба тарабхонаи лаби соҳил биё. Шавкат, рафтем, пеш даро. Зӯро, Зӯро, ҷони ман. Акрамҷон, намуре. Ман бе шумо чӣ кор мекунам? Левент, хоҳиш мекунам, Зуҳроро наҷот деҳ. Хавотир нашавед, ин корро ба Левен гузоред, ишқам. Унал, Зуҳроро кӣ дуздидааст? Дуздида шуданашонро хуб медонем, хавотир нашав, аз пушти ин кор ҳастем. Унал. Лабай. Зуҳроро кӣ дуздида? Суқрот. Чӣ? Бешараф намурдааст, абла. Чӣ? Туфе? Унал, наздиктар биё. Унал, дар ин ҳаётам аввалин охирин бор аст, хоҳиш мекунам ба Зуҳро ягон чиз рух надиҳад. Қатъиян, аммо қатъиян иҷозат надиҳ. Фаҳмидӣ? Хез гум шаве. Ин нофаҳмиҳо маро мекушад, Зуҳро. Девона мешавам, илтиҷо мекунам. Агар ягон чизро бидонӣ, ба ман бигӯ, лутфан. Ё ин ки дар бораи акам ба дастат маълумот омад, хавотир шудам. Не, мо дар бораи Калтакелас ягон маълумот ба даст наовардем, чун ба даст орем гап мезанем. Дар бораи акам ягон маълумоте ба дастатон омад? Маро бубахшед, ки шуморо нороҳат кардам. Акаатон? Бале. Акаатон вафот кард. Калтакелас акаи ман аст? Ҳа? Калтакелас акаи ту аст. Ман як чизро нафаҳмидам. Ин одам бо Зуҳро чӣ дард дорад? Чаро ӯро медуздад? Агар дарди ӯ бо ту бошад, чаро маро надуздид, Унал? Дарди ӯ дар асл бо Калтакелас аст. Калтакелас? Чӣ? Зуҳро бо Калтакелас чӣ алоқа дорад? Ҳамаатон медонистед, ки Зуҳро бо зоғи сиёҳ ошиқ аст, а? Зоғи сиёҳ дар асл Калтакелас аст. Чӣ? Чӣ? Як дақиқа, як дақиқа. Унал, чӣ гуфтӣ? Яъне то ҳол Зуҳро бо Калтакелас мегаштааст? Гапзаниашро бин. Магар маро гап намезадӣ? Ин чӣ хел гапзанӣ? Маро гӯш кун. Ту аз оне ки бо услуби ман гап мезанӣ, номусатро нигоҳ дор. Зуҳро паноҳ аз додарат чиҳо мекунад, ту дар куҷоҳо мегардӣ? Хомӯш зан, ту худатро бин. Додари ман корашро медонад. Саг. Даматонро гиред, хомӯшӣ. Ҷамилаҷон, шумо ба ӯ аҳамият надед, ҳар тарафи ӯ бадӣ аст. Фарух, ба падарат ягон чиз бигӯ. Ӯро аҳамият надеҳ, мегӯяд. Шунидӣ, а? Толин, магар ҷои ҳам хел гапҳо аст, а? Чӣ хел ҷояш набудааст, Фарух? Ту ҳам ягон чиз бигӯ. Ай, Унал, бахшиш, як чиз мепурсам. Ана Зуҳро Калтакелас будани зоғи сиёҳро медонист, а? Не, охир, агар медонист, пас ӯ ҳам гунаҳгор аст, ҳамин хел не? Янга, ту девона шудаӣ? Албатта ки агар медонист, бо ӯ чӣ кор мекард? Маълум ҷон бешараф Зуҳрои маро ҳам фиреб додааст. Ой, Калтакелос, сӯхти ту, ягон чизи пинҳонат намонд. О, худоё, ақаллан зиё буданаш ошкор нашавад. Э, худо. Оғои Акрам, чӣ мегӯед? Калтакелас танҳо Зуҳроро фиреб накардааст, ҳамаатонро фиреб додааст. Моҳҳо дар пеши чашматон дар ин хона зиндагӣ кардааст. Унал, ту чӣ сафсата мегӯӣ? Ман инро дар дарунам гуфтам, инро шунид магар? Чӣ? Бо мо? Чӣ хел охир? Домулло Зиё дар ҳақиқат худи Калтакелас аст. Чӣ? Не. Язнаи Унал, ҳозир шумо домулло Зиё гуфтани одаме, ки ба маҳбас кашидед, Калтакелас будааст? Бале, домулло Зиё Калтакелас будааст, аммо он бешараф аз маҳбас гурехт. Ба додарам офарин. Унал, ту чӣ гуфтанатро медонӣ магар? Ту аз ақлат бегона шудаӣ, а? Не, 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 як дақиқа. Домулло Зиё бисёр одами хуб аст, ӯ гунаҳгор буда наметавонад. Ай, Мелис, хомӯш шав. Аз барои худо хомӯш шав. Аммо модар, ба худо домулло Зиё домуллои сохта нест, яъне эҳтимоли калон хато мекунед шумо. Мелис, ту намешунавӣ, сохта мегӯяд. Домулло Зиё ва Калтакелас як шахс буданд. Калат кор намекунад, ҳа, кор намекунад. Ту беақл ҳастӣ, ҳа. Аммо модарҷон, домулло Зиё ҳаёти маро наҷот дод, ҳаёти маро наҷот дод, мегӯям ба шумо. Ҳаётатро наҷот дод? Бале, падар. Боварам намеояд, Левин. Ин хел чизро медонисту ба ман нагуфтӣ, а? Гап надорам. Ишқам, ғазабнок нашавед, ман худам нафаҳмидам. Зуқрот танҳо Зуҳроро надуздид, хоҳари Калтакелас духтур Бетулро ҳам дуздидааст. Чӣ? Эй во, ҳоло чун Калтакелас дуздида шудани хоҳарашро фаҳмад, девона мешавад. Эй, туп, туп, туп. Бетул хоҳари Калтакелас будааст? Як дақиқа, ҳоло магар ба хоҳари Калтакелас, яъне домулло Зиё, Сами ошиқ шудааст? Хубу, Сами дар куҷост? Аз қафои Бетул. Худоям, иншоалло ба Бетул чизе намешавад, лутфан ӯро наҷот деҳ. Хонум Ҷамила. Лабай, оғои Акрам. Ҳамаи ин чӣ маъно дорад? Шумо апаи ӯ ҳастед. Ин вазъиятро ба ман лутфан фаҳмонед. Уф, албатта ман аз ту ягон чизро пинҳон намедорам. Гӯш кун, чаро пинҳон кунам? Яъне ана дар асл домулло Зиё Калтакелас аст. Илова бар ин ӯро ба домодӣ қабул кардӣ. Аммо чӣ кор кунад? Ба худо ки яъне чӣ хеле ки медонӣ, бародарам қурбони туҳматҳо шуд. Ӯ ин қадар дилаш соф аст, ба худо ки. Рости ман ҳам апаи ҳақиқии ӯ нестам. Чӣ? Чӣ? Бадбахт. Ана дидед охир, апашам сохта баромад. Аммо ман ба шумо гуфта будам, ки домодиву домулогии ин домулозиё ҳама чизаш сохта аст. Аммо шумо ба ман бовар накардед. Ба рӯи ман хандидед, маро девона шумурдед. Ҳамин хел не? Ҳо, ба таъби дилам шуд. Чӣ хел ҳамаатонро фиреб дод. Хуб шуд, арзандаед. Ҳоло барои ту, Фаррух, чунон арзанда аст, ки маро бисёр хорид. Бас аст, бас аст. Ҳоло ҷони набераи ман аз ҳама муҳим аст. Дуо кунед, ки Унал ӯро ёбад, сиҳату саломат ба ман биёрад. Унал, набераамро дарҳол ба ман меорӣ. Майлаш, оғои Акрам. Левен, рафтем. Майлаш, сардорам. Ҷигар, хавотир нашед, ӯро дастгир мекунем. Ҳай, ба худо ки асабам вайрон шуд, Фаррух. Ҳоло қақ-қақ зада механдам. Ай, падарҷон, гиред, об нӯшед. Гиред. Шавкат, ту ҳоло дар ин ҷо мемонӣ, майлаш? Ягон кор шавад, меоӣ. Не, бародар, бахшиш, ман ҳам меоям, туро танҳо намегузорам. Шавкат ин ҷо нигоҳ кардаист, ягон чиз шавад, баъд меоӣ. Худоё, ба ман сабр. Ибра махдум созиш. Эҳтиёт бош. Турам эҳтиёт. Рафта дар рӯ ба рӯи соат мешинӣ. Чизҳое дар атрофат буда барои ёфтани дӯст дошта ва хоҳарат кӯмак карда метавонад. Бахшиш, ҷаноб, ягон чӣ фармоиш медиҳед? Ман баъдан фармоиш медиҳам. Охири роҳат бисёр наздик аст. Чӣ мегӯӣ, Суқрот? Бахайр аст, ҷаноби полис? Ягон мушкилӣ аст? Хабаре дар ин ҷо будани як фирориро гирифтем. Оҳ, Сократ. Шавкат, рафтем. Ба куҷо, бародар? Ба қабристон. Тамом, соҳиб, тамом, фаҳмидем. Сардорам, ҳоло ҳам макони зоғро маълум накардаанд. Бешараф. Дар ҳамин бозори паррандафурӯшо набошад, сардорам? Э, бача, ту чӣ мегӯӣ? Сардорам, зоғам парранда аст, яке дар бозори паррандафурӯшо пайдош мекунем. Бовар ки дар он бозор меёбимаш. Левен, баъди ин кор маро хотиррасон кун, ман туро ба боғи ҳайвонот барам. Тамом, сардорам, тамом. Асаботон ки вайрон буд, қатитон камтар шӯхӣ кардем, ки бихандед. Магар ҳоло ҷои шӯхӣ аст? Аз мошине ки Бетулро дуздидан ягон хабар ҳаст, инро бигӯ. Мутаассифона, ягон хабар нест. Ай, ай, худоё, домулло Зиё ҷавоб намедиҳад. Аҷабо, чӣ кор кард? Одами Сухротро ба гап даровард. Маро гӯш кунед, ду одам фиристонед, ана он зоғ гуфтаниро гирифта биёранд. Кани мо пурсу порсаш кунем, бинем чӣ хел зоғ будааст. Майлаш, ака, майлаш. Чӣ нигоҳ дорӣ? Нигоҳ накун. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳамаи ин аз барои ту шуд, домулои девона. Нигоҳ накун. Ман девона нестам, девона вай аст. Дам тагир. Сардор, дар тарабхона аз полисҳо гурехтааст. Ба дасти он қадар полис нафтида гурехта тавонистааст. Варақро хондааст? Бале, сардор. Хуб, ҳама имтиҳонро бо муваффақият мегузарад. Кани бинем рамзҳои ба ӯ додаамро дуруст ҳал карда метавонад. Бету, лутфан ин хел накун, лутфан. Боварам намеояд. Боварам намеояд. Маро фиреб дод. Ба ман гуфт, ки домулоям. Домулоям. Боварам намеояд. Бетул ба ин хел гуфтан маҷбур буд. Чӣ хел? Ин чӣ хел мешавад? Ҳар рӯз ба масҷид меравад. Ҳар рӯз. Ҳамаш барои пинҳон кардани калтакелас буданаш буд. Ӯ доим дурӯғ мегуфтааст. Бале, ба ту дурӯғ гуфт, чунки ба ин маҷбур буд. Мефаҳмӣ? Зиё шахси бад нест, Бетул. Агар ҳамин хел мебуд, ман дар бараш мебудам, магар, ҳа? Ӯ як дурӯғгӯ аст. Ҳамаро фиреб мекунад. Дурӯғгӯ аст. Ӯ акаи ман буда наметавонад. Ту Зиёро чӣ хеле ки монанди ака донисти, ӯ ҳамон хел аст. Ягон чиз дигар нашудааст. Чӣ хел нест? Чӣ хел ягон чиз иваз нашудааст? Чӣ хел намешавад? Бале, ман ҳам бори аввал шунидам. Монанди ту фикр мекардам. Аммо ба чӣ қадар инсони бегуноҳ будани ӯро дидам. Медонӣ бори аввал кай дастгир шудааст? Ҳангоми як кӯдакро дар сӯхтор наҷот доданаш. Язнаи Уналам тамоми ҳаёташро барои Зиёро дастгир кардан бахшидааст. Аммо ӯ чӣ кор кард? Ҳаёти худашро дар хатар гузошта, расо ду маротиба ҳаёташро наҷот дод. Ва ту бояд бо ӯ фахр кунӣ. Барои ҳамин ман аз ин бомбаҳона метарсам, чунки омада маро наҷот медиҳад. Ӯ илова бар ин зоғи сиёҳ аст. Қаҳрамони ман аст. Доимо агар сарам дар бало гирифтор шавад, ӯ омада маро наҷот медиҳад. Худоё. Агар Бетул ҳамашро фаҳмад, аз ман нафрат мекунад, Зуҳро. Агар Зиёро намешинохтам, дар бораи Калтакелас баъд аз суханҳои шунидаам, ман ҳам ӯро бад медидам. Аммо ман ҳар дафъае ки ба ӯ нигаристам, танҳо ӯро надидам, дар ӯ муҳаббат, шафқат, дӯстдорӣ, ҷасорат, ҳамаи инҳоро дидам. Мефаҳмӣ ҳамаашро. Ва ман Зиёро бисёр дӯст медорам. Ва ӯ ҳам як акае мебошад, ки ба муҳаббати ту арзанда аст. Ба ман бовар кун, Зиё як инсони комил аст. Акнун натарс, ӯ ҳатман моро наҷот медиҳад. Аз ман чӣ мехоҳед? Аз вазъият вобаста аст. Агар монанди одам гап занӣ, ҳеҷ чиз намехоҳам. Аммо агар монанди одам гап назанӣ, аҷалат мешавам. Хел гап занӣ, шумо чиҳо мегӯед? Бин, як қадам ба аҷалат наздик шудӣ. Суқрот духтаронро ба куҷо бурд? Ака, ба худо ман ҳеҷ чизро намедонам. Як мактубро ба номи Калтакелас ба ман доданд. Дар куҷо будани духтарҳо дар он ҷо навишта шудааст. Вай вай, дар куҷо будани духтаронро ба Калтакелас ҳам гуфтааст. Боз як қадами дигар ба аҷалат наздик шудӣ. Ака, ба худо қасам чизеро намедонам. Ба Калтакелас ҳам гуфтам. Ҳа, агар ба ман ягон чиз шавад, Суқрот духтаронро мекушад. Рост хез, рост хез! Камарро рост кун! Маро бин, агар Сухрот фаҳмад, ки ба ту чизе шудааст, бисёр сараш вайрон мешавад. Аммо медонӣ, мурдаҳо гап намезананд. Ака, қасам мехӯрам, чизеро намедонам. Маро накушед, лутфан. Маро гӯш кунед. Инро бо аҷалаш рӯбарӯ кунед. Гӯш кун, ахмақ, ту 30 сония вақт дорӣ. Агар гап назанӣ, ана ҳамин саг туро пора пора мекунад, фаҳмидӣ? Эй бародар, аз барои Худо азияташ надиҳед, гуноҳ аст, гуноҳ, гуноҳи азим назди Худованд. Э, ту дамадро гир! Аҳмадаш. Ба Худо ки домуллои девона рост мегӯяд. Ҳайвонро азият надиҳем, ӯро сар диҳем. Ин сагро сар деҳ. Тамом, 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 мегӯям, ака, мегӯям, тамом, тамом, мегӯям, мегӯям. Бале, бародар, ана охири роҳ. Бале, Шавкат, охири роҳ ҳастем. Лабай, маро ҳайрон карда истодаи, Калтакелас. Муваффақона ба пеш рафта истодаӣ. Духтаронро сар деҳ, ман ба наздат оям. Чӣ ҳисобе дошта бошӣ, бо ман гап зан. Не, он имкониятро аз даст додӣ. Мехоҳам садояшонро шунавам. Хавотир нашав, мешунавӣ. Телефони дар болои таксофон бударо гир. Зангатро интизорам. Сухрот! Сух... Келасҷон, чӣ ёфтӣ? Телефон намебинӣ магар? Мебинаму, онро аз куҷо гирифтӣ? Ҳайрон шудам. Ба Худо ки ин Суқрот маро бисёр асабонӣ кард, Шавкат. Телефонро Суқрот мондааст? Бо ман бозӣ карда истодааст, маро азоб доданӣ аст. Бародар, бахшишу, ин маймун чӣ ин қадар туро масхара дорад? Чӣ гап аст? Чӣ дард дорад? Ҷиянаш аждар буд ку. Хай. Дар марги ӯ маро гунаҳкор медонад. Аз ҳамин сабаб интиқом гирифтанӣ аст. Зуд бош, занг зан. Ҳеҷ гап не, бародар. Ин қадар динозаврҳо мурданд, акнун аждар мурдааст, ҳеҷ гап нест. Ором бош, ором бош. Вақте гап задани Суқрот як овоз омада истода буд, монанди садои қаиқу баҳр буд. Аммо чӣ буд? Набошад, онҳо дар наздикиҳои баҳр ҳастанд, мегӯӣ? Албатта, агар маро фиреб накарда истода бошанд. Бешараф, одам дар либоси домулло дар пеши чашмам будааст. Дида натавонистам, дида натавонистам. Сардорам, ман як маротиба намози ҷанозаи Калтакеласро хонда будам. Аҷабо, он намоз қабул шуда бошад? Беақл, ту чиҳо мегӯӣ? Магар одам дар ҷанозаи Калтакелас иштирок мекунад? Магар ин гуноҳи ман аст? Охир он ҷаноза ҷанозаи Калтакелас буд. Охир ӯ як бор мурда буд ку. Чӣ хел як бор мурда буд? Албатта ки намурда буд, лекин ба баҳонаи мурдан ӯ халос шуданӣ буд. Бефаҳм, ба ҷанозаи одаме меравӣ, ки вай намурдааст. Аз хафои одаме намоз мехонӣ, ки ӯ имом нест. Сардорам, хайр, нафаҳмида намозша хондем, ин хатои ман аст. Лекин то вақт шумо нафаҳмидед, ки Калтакелас бо ҷонтона. Лекин мо чӣ нагуфтем ку? Лабай, соҳиб. Чӣ? Мошинро ёфтед? Майлаш, майлаш, хомӯш мекунам. Сардорам, макони мошине, ки хонум Бетулро дуздидан, муайян кардам. Тамом, гирон. Гирён нест, гирон. Левин. Зуд меравем. Ин хел намешавад, Шавкат. Харитаро якто ба якто мекобем. Рост мегӯӣ, бародару, камтари дигар фикр бикун, ягон ишораи дигаре нест? Ба Худо ки, Шавкат, сари ман дигар кор намекунад, фикр карда наметавонам. Бешараф занг зада истодааст. Лабай. Бо сабр буданат маро хурсанд кард, Калтакелас. Бо дӯст доштаат гап заданро ҳалол кардӣ. Каме ҳам бошад, садояшро мешунавӣ. Зиё. Зуҳро? Зиё, илтимос, моро наҷот бидеҳ, зудтар. Ором бош, Зуҳро. Шуморо наҷот медиҳам, майлаш? Кане бинем наҷот додаашон метавонӣ? Азизам, ана дар вақти хӯрокхӯрӣ ба ту гуфта будам ку чӣ? Ба гапҳоят диққат бидеҳ. Агар калимае барои маълум кардани маконамон бигӯӣ, мепаронамад. Зуҳро, мешунавӣ? Мешунавам, ишқам. Азизам, ман танҳо ба ту ташаккур гуфтан мехостам. Ана дар вақти хӯрокхӯрӣ ба ту гуфта будам ку дар ин дунё касе дигаре будааст, ки айнан мисли ман фикр мекунад. Ана барои ҳамин ба ту ташаккур мегӯям. Ҳамин қадарашам бас аст. Агар зуд ҳаракат бикунӣ, хуб мешавад. Ҳеҷ кас вақти рафтаро бозгардонда наметавонад. Агар ба мӯи онҳо зараре диҳӣ, туро бо дастонам мекушам. Ман мебудам, бо таҳдидҳо вақтамро аз даст намедодам. Вақт рафта истодааст. Ба хоҳарам бидеҳ. Бо хоҳарам гап задан мехоҳам. Суқрот, ба хоҳарам бидеҳ. Хомӯш кард. Суқрот як хона дорад. Дар куҷост? Ба фикрам, як хонаи заминӣ дар назди баҳр. Бисёр хуб. Кане суроғаро ба ин ҷо навис. Ака, ин корро намекунам, Суқрот маро мекушад. Эй писар, ҳаёти ту охир дар дасти ман аст. Ту аввал онро аз ман бигир, баъдан ягон нақша барои зиндагият мекунӣ. Ака, навис! Маро гӯш кун. Дар маълумотҳои додаат агар ягон хатогӣ бошад, маро машғул накун. Рафта худатро дор бикаш. Фаҳмидӣ? Фаҳмидам, ака, тамом. Ин девона ба куҷо рафта? И паданалат куҷо гум шуда? Гӯё ки замин дуто шуду ӯ дохили замин даромад, ҳа? Маро гӯш кун. Агар мо ин девонаро наёбем, акаи Канон моро то саҳара. Астағфирулло, астағфирулло, ин хел гап нагӯ. Ту чиҳо мегӯӣ? Даҳони қути ҷунби, даҳонаш ҷунби, ба худо ҷунби даҳонаш. Девона шудаӣ? Чиҳо мегӯӣ? Ҷунби, ба худо ана ҷунби, ана ба худо ҷунби. Нигоҳ. Рав бин чист? Ман чаро бинам? Ту рафта бин. Кани, кани рафтем якҷоя. Чӣ гап аст? Чӣ кор мекунед? Ҳа? Ака, дар даруни қутии партов чизе ҳаст. Даҳони қутӣ меҷунбад. Ака, дар дохили қутӣ чизе ҳаст. Э, бало занад шуморо! Кани қутиро кушоед. Кушо! Худо шуморо занад. Ин чи аст? Гурба, гурба. Э, бардоред ин гурбаро. Бародар, маро сар диҳед. Ман чӣ гуноҳ дорам? Маро ҷамоат мунтазир аст. Ман бояд ба масҷид биравам, ба масҷид. Инҷо биё, як кала сатро талх кард барои. Ман ба масҷид меравам. Ба ман кӯмак кунед, хоҳиш мекунам. Кӯмак кунед. Як ба як мезанем? Бале. Ба ман чизе гуфтанӣ буд, аммо чӣ? Фикр накун, бародар, садқаи ту шавам. Худованд ҳамроҳи мо аст ку. Дар ин дунё каси дигаре ҳам будааст, ки айнан мисли ман фикр мекунад. Шамол ба чашмонам хок даровард. Кушо, кани бинам. Кушода наметавонам, Зуҳро. Кани ист, ист. Ҳаминаш, ҳаминаш? Ҳар дуяш. Манаш. Хуб, кушо, кушо. Тамом. Бале. Чӣ хел бале? Кани бигӯ. Охир аз интизорӣ мурдам. Ягон чиз ёфтӣ? Лаби соҳил. Соҳили лаби баҳрро ба ман гуфт. Онро гуфтанӣ буд. Бале. Хайр, биё, набошад меравем. Дар он ҷо як қатор хонаҳои заминӣ ҳаст. Ба фикрам, он ҷоро гуфт. Телефон занг мезанад. Ҳоло агар ба роҳ бароем, саҳар мерасем. Зуд бош. Ист, ист. Лаба канон. Чун камдаракак зоғро пурсупос кардем, монанди булбул қоил шуд. Макони духтаронро фаҳмидем. Дар яке аз хонаҳои лаби соҳил буданд. Суроғаро ба шумо бо паёмак равона мекунам. Майлаш бо паёмак фиристед. Басанда аст. Омаданатон лозим нест. Ман ҳамашро ҳал мекунам. Раҳмат. Чӣ мегӯяд? Рост баромад? Бале, рост баромад. Биё рафтем набошам. Гардам, гардам. Аз Зуҳро ҳоло ҳам ягон хабар нест. Не, янгаҷон, аз онал хабар интизорем. Ҳамааш аз рӯи он домулоӣ сохта шуд. Ман ба ҳамаи шумо гуфтам, аммо ба ман гӯш накардед охир. Духтар, хавотир нашав. Додари ман ин ҷо гуфта ҳам Зуҳро ва ҳам Бетулро гирифта меорад. Хавотир нашавед. Ай худо, то ҳол боварам намеояд. Ин зан дар ин ҷо чӣ кор мекунад, а? Тулин, аз барои худо дам та бигир. Хомӯш шав, Фарух, аз барои худо хомӯш шав, сарам вайрон шуд. Ташаккури зиёд, Фарухи кал. Ту худат кӣ ҳастӣ, ки шавҳари маро кал мегӯӣ, а? Зани бешарм, апаи сохтаи домулои сохта, саг. Хомӯш шав. Ба ман набераамро оред дарҳол. Бобоҷон, шумо худро ғамгин накунед. Он аллоро ёфта меорад, хавотир нашавед. Хавотир набошед, Акрамҷон, меоянд. Ай, бешарам, то ҳам хаб кун, гап назан. Бахшида ба соли ҷавонон консерти Ғолибҷон Юсупов, гурӯҳи Эҳсон таҳти унвони Сафои ишқ. Шаҳри Душанбе, санаи 18 ноябр. Соати расо 14 дар Филармонияи давлатии Тоҷикистон. Дар консерт гурӯҳи рақсии Чаманоро иштирок мекунад. Тамос 93 366 67 77, 98 100 99 09, 92 788 99 09 ва 93 878 40 40. Кане инҷа биё. Биё. Биё, туро барорем. Дар куҷоям? Дар куҷоянд? Дар даруни он хона. Нестанд охир, нестанд. Дер кардем. Бале, духтарҳо, акнун ба охири роҳ омадем. Ин дидори охирини мо мешавад. Туро ба дӯст доштад, туро бошад ба акад, ягон паём дошта бошед мерасонад. Одаме ки духтарро дуздида буд, кори ба хориҷа рафтанро ҳал кард? Шиносномааш тайёр аст, ака. Имрӯз ба хориҷа меравад. Мушкиле нашавад. Полис дар ҳама ҷо моро ҷустуҷӯ дорад. Мушкиле нест, ака. Ҳамааш дуруст аст. Акай Унал, мошин дар он ҷост. Сами, боварӣ дорӣ ки ҳамин аст? Бале ака, ҳамон мошин аст. Аз саҳар бозгашта истодаем. Иншоалло ҳамин аст. Ака, рақами мошинро гирифтам, аммо мошин ҳамон аст. Як дақиқа сардорам. Оҳо, мошин ҳоло ҳам гарм аст. Он қадар дур нарафтан. Хубаш ба он хона назар кунем. Майлаш, Сами инҷо бимон. Шояд хатарнок бошад. Не ака, ман ҳам меоям. Ака, меоям. Хуб, майлаш, биё. Бо эҳтиёт бош, аз ақиб биё. Дастҳо ба боло, дастҳо ба боло. Ягон ҳаракати беҷо накунед ки Левен девонаҳо мепаронад. Мошини дар берун буда аз кист? Зудтар ҷавоб деҳ. Мошин ба ман алоқае надорад. Ба соҳибаш шиносномаи сохта карда истодаем. Ба дигар мошин як одамро гирифта буд. Шиносномаро ба номи кӣ карде? Ана, ана ака, худатон бинед. Ронанда ин аст. Сураташро гирифтам. Левент, инро гирифта ба марказ хабар деҳ. Аз кадом фурудгоҳ мерафтааст бифаҳм. Ба чашм сардорам. Аммо сардорам, хонум Зуҳро ва хонум Бетур дар куҷоанд, а? Акай Унал, ин одам ба хориҷа мегурехтааст. Магар Бетулу Зуҳроро? Ҷаноби Самӣ хел нагӯяд. Тавба, тавба. Не бародар, ба онҳо ягон кор намекунад. Сократи бешараф, туро мекушам, мекушам. Ором бош. Дар ҳамин ҷо буданд охир, дар ҳамин ҷо буданд. Дер кардем Шавкат, дер кардем. Ё рафтем. Инҳоро гирифта баре, баре. Фаҳмидам соҳиб, майлаш. Сардорам, бо номи ин одаме ки хонум Бетулро дуздиданд як чипта фармон шудааст. Имрӯз соати 1 ба самолёт ба Руминия парвоз мекунад. Чӣ мегӯӣ? Дарҳол ба он ҷо рафта онҳоро дастгир мекунем. Охир ака, вақти додаи Суқрот ба охир расида истодааст. Медонам Сами, медонам. Чӣ кор мекунӣ? Сардорам, инҳоро ба лаборатория равон мекунам. Инҳо далел мебошанд. Шояд аз дохилашон ягон изи даст пайдо мешавад. Ту чӣ хел одам ҳастӣ, а? Чӣ хел одам ҳастӣ? Пештарои меравем. Левент, ноутбукро мегирифтӣ, наваст? Ина барвақт дидам. Ин вайрона. Биё рафтем. Хита ғам надид. Ох, худо. Нестанд. Зану хоҳарам дар куҷоянд? Бешараф бо ман бозӣ дорӣ? Ором бош, Калтакелас, ором бош. Бин ман чӣ қадар ором ҳастам. Бо ту бозӣ кардан бисёр ҳам завқовар будааст. Монанди муш ҳастӣ. Туро чӣ қадар роҳгум назанам, ту роҳатро меёбӣ. Дарди ту бо ман аст. Онҳоро сар деҳ. Бесилоҳ ба ҷои мехостагият биё, масъаларо ҳал мекунем. Бо гапҳои беҳуда вақтатро аз даст надеҳ. Ҳоло вақти кам дорӣ. Илова бар ин аз қафоят одамони дигарро гузоштам. 2 соат вақт дорӣ. Агар як бори дигар хато кунӣ, вақт ба охир мерасад. Дониста бош. Сократ, туро мекушам. Хомӯш кард. Ором бош. Шояд онҳоро охирин бор нигоҳ мекунӣ. Ин чиз сурат равон кард. Инҷо халиҷ аст. Ба ёд дорӣ баҳрҳое ки дар он ҷо як фабрикаи оҳану мис буд? Бале. Ана ҳамон ҷост. Биё зуд биравем. Тамом Шавкат. Ин тарафи роҳро танҳо меравам, майлаш? Бародар, ту чӣ мегӯӣ? Шавкат, танҳо меравам. Е бародар, ин хел намешавад. Ман ҳам меоям. Ё худоё тавба, ҳамааш аз рӯи ман шуда буд ку. Худоям ҷавоб намедиҳад, девона мешавам. Духтар ҷонам, яке бо Зуҳро ягон ҳодиса рух диҳад. Бобоҷон, Акрамҷон, бобоҷон, инро бикашед. Бобоҷон, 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 чуқур нафас кашед. Чашмонро кушоед, падарҷон. Мелис, давида доруҳои бобоятро биёр. Бидар. Падарҷон. Падарҷон, хуб ҳастед? Падарҷон, хуб ҳастед? О, худоё, ҳодисаҳои ба сарамон омадаро бубина. Уф, Акрамҷон, намур, бе ту ман чӣ кор мекунам? Бетул! Лабай. Маро хуб гӯш кун, Калтакелас. Агар гап занӣ, телефонро хомӯш мекунам. Акнун ба охири роҳ омадем. Санҷишро ба охир расондем. Туро табрик мекунам. Аз ҳар ду дӯст доштаат, ҳар дуяшро набошад, ҳам якешро наҷот дода метавонӣ. Якташ дар Самандара, дигараш дар Буюкчӣ. Суроғаи пурра дар зери телефон гузошта шудааст. 1 соату 15 дақиқа мондааст. Бе ҳамин ҳам байни ин ду ҷо роҳи 2 соата аст. Яъне ҳар дуяшро дар як вақт наҷот дода наметавонӣ. Танҳо якеашро дида метавонӣ. Агар туро ягон кас кӯмак карданӣ бошад, ҳар дуяшро аз даст медиҳӣ. Ҳоло интихоб дар дасти туст, Калтакелас. Кани бинем кадомашро наҷот медиҳӣ, хоҳаратро ё ки дӯстдоштаатро. Ҳаракат кун. Суқрот, инро бо ман накун, Суқрот. Ин хел накун. Суқрот! Ман чӣ мекунам? Ором шав, ҷонам. Сардор, Калтакелас интихобашро кардааст. Тамом. Мушкилӣ намехоҳам. Ҳамаш аз рӯи нақша равад. Майлаш, ака. Инҷа биё, инҷа биё, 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 азизам, биё. Ҷамоати муслимин, фаромӯш насозед, ки Худованд ягон бандаашро тарк карда, ӯро дар ними роҳ намегузорад. Ҳатто дар ҳолатҳои вазнинамон Худованд дастгири мо аст. Худои ман, ба ман кӯмак кун, маро наҷот деҳ. Умедҳоямон ба охир расиданд, ба Худо паноҳ бурдан лозим аст. Фаромӯш насозед, ки болои тақдир тақдири дигаре мавҷуд аст. Ягон кас ҳаст, ба ман кӯмак кунед! Ёрӣ диҳед! Худои тавба аст, чаро бало болои ҳам омада истодааст? Худо бандаҳоро дар вазнинӣ санҷиш мекунад ва аз ҳама зиёд пайғамбарон машаққат кашиданд. Худованд бандаро ба чини тавоноияш санҷиш мекунад. Лутфан, лутфан! Лутфан кӯмак кунед! Лутфан ба ман кӯмак кунед! Бешубҳа, дар баробари ҳар вазнинӣ як сабукие мавҷуд аст. Бародарон, ман аз ин дафтар бисёр чиз омӯхтам. Яктоаш ин аст: марг мушкилӣ нест. Танҳо барои пешвоз гирифтани марг бояд омода шуд. Ин аст хабар аз паси парда. Дониста бошед, ки марг оғози зиндагии нав аст. Хайр, азизам, Алвидо, азизам, Алвидо, азизам. Алвидо, акаҷонам, рӯятро ба серӣ надидам. Ҳаққатро ҳалол кун, ака.